Я бародар гуфт, iPhone 14 Pro камера кин, iPhone 14 Pro оригинал тоза, телефон состоянияш бениҳоят навай. Кадомтон, бародаро, шумо телефон биёрем, болои сумтани хеле ҳам мекунам. Ҳоз магазин якай сифон любой кор мекунам, алиши болои сум. Шумо на телефони Samsung дорен, Honda дорен, Redmi дорен, Realme дорен, биёрем, болои сумтани iPhone 13, 14 овардагим, 80 iPhone 14 овардагим, iPhone 13 овардагим, XR корпус 14 да. Айнаш оригинал тоза, шай 11 та овардагим. S23 овардагим, S22, S21, A53, A33, A13, A32, любой хе телефонро, бародаро, дорем. Ози магазин якай сипон ай ҳамаи дуконро 500, 600 сум ҳам арзон мета, ҳам кредит мета, бефоиз мета, алиш мекунем. Бародаро, шумо телефони сӯхтагия, шикастагия биёрен, 30 сумай, 40 сумай ман қабул мекунам, болои сумтен телефони пачка пачка мекунам. Бародаро, тамошо кунед коми телефон айҷа. Магазин якай сипон ай ҳамаи дуконро, бародаро, арзон метозӣ, бо кредит мета, бефоиз мета. Ина, марҳамат, бародаро, тамошо кунед, айфонои чёткий чёткий овардагӣ. Ина, бародаро, iPhone X овардагим. iPhone X я бародар гуфт, ина 1900 сомон iPhone X а, телефонча чёткий, ина 1900 сом iPhone X. Ина тамошо ку, бародар, инаш S22 ям зури бада, иш 1600 сомиш дим, сорта сортои зур, вообще хит намекунем. Бародаро, номерои мо 907 89 18 18. Бародарои TikTok, аз шумо бениҳоят миннатдорем, қамара дастгирӣ мекунед. Бародарои TikTok, дар YouTube телефон тиҷа ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанед, дар YouTube телефон тиҷа бизанед, бародаро. TikTok пул қатъия хел, бародаро, надора. Дар YouTube телефон тиҷа бизанед, бародаро, телефони бақувват бақувват овардагим. На, бародаро, биёй, на, бародаро, дигар дуконодам, дукони як шогирд намо, телефонои зур зура, Фирӯз ҷурама, телефонои зур дуровам. Ина биён, бародаро, марҳама.